меҳнати муҳоҷирони тоҷик дар Русия нисбат ба дигарон каммузд мебошад. тандурустии сокинони Тоҷикистон дар зери хатари ҷиддӣ мебошад. шиканҷаҳо дар Ӯзбекистон дар муддати 12 рӯз халта ба сар бор карда мезаданд. тибқи тадқиқоти мутахассисони донишгоҳи тадқиқоти миллии Мактаби олии иқтисод, меҳнати шаҳрвандони Тоҷикистон ва Қирғизистон дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ хеле каммузд мебошад. тибқи иттилои донишгоҳи тадқиқоти миллии Мактаби олии иқтисод дар Русия аз ҳама зиёд шаҳрвандони Беларус ба музди баланд соҳиб мебошанд. бо ҳисоби миёнаи соли гузашта ба шаҳрвандони Беларус 41,1 рубли русӣ дар як моҳ музди меҳнат муайян карда шуд. пас аз онҳо шаҳрвандони Гурҷистон ба миқдори 33,5-35,9 рубл ва шаҳрвандони Молдова ба миқдори 33,2-35,3 рубл музди меҳнат мегиранд. шаҳрвандони Украина бошад аз онҳо камтар 30,000 рубл мегиранд. дар ҳолати бад музди меҳнати шаҳрвандони Тоҷикистон 25-28,000 рубл, шаҳрвандони Ӯзбекистон 27-29,000 рубл ва шаҳрвандони Қирғизистон 27-29,000 рубл муқаррар карда шудааст. бо вуҷуди он ки соати кории муҳоҷирон аз шаҳрвандони Федератсияи Русия қариб ним баробар зиёд аст, 59 соат муқобили 39,6 соат. тибқи иттилои сомонаи ria.ru асосан соҳибкорони хурд 40,3% ва миёна 35,7% ба муҳоҷирони меҳнатӣ корҳои беихтисосро пешниҳод мекунанд, гарчанде ки 60% онҳо дар ватанашон бо корҳои боихтисос машғул буданд. чӣ тавре ки Радиои Озодӣ иттилоъ медиҳад, бинобар сабаби заводҳои сементбарории чинӣ, ҳаёт ва тандурустии шаҳрвандони Тоҷикистон дар баъзе маҳаллаҳои зист дар зери хатар қарор дорад. заводҳои сементбарории чинӣ, ки боиси ифтихори Раҳмон ҳастанд ва кашфи онҳоро ҳамчун як муваффақиятҳои ҳукумати худ муаррифӣ менамуд, акнун ба норозигии мардум дучор гардид. дар баъзе ҳолат тамихи ҳаво шавад, ман ба берун баромадан намехоҳам, ба берун намегӯям. Радиои Озодӣ ба сокинони маҳаллаи Ҳуҷамбиё такя намуда хабар медиҳад, ки аҳолии ноҳияи мазкур аз сахт ифлос шудани ҳаво шикоят мекунанд. нафаскашӣ душвор мешавад, роҳи нафасро мегирад, чангу ғубор ба шишу дилу ҷигар залал дорад. ба ақидаи муҳитшиносон истеҳсоли семент ба муҳити зист зараровар мебошад ва заводҳои мазкур дар аксарияти кишварҳо берун аз маҳалҳои зист сохта мешаванд. ҳамоҳангсози ташкилоти ғайридавлатии Замини хурд Наталия Идрисова мегӯяд, касе маълумот намедиҳад, ки чӣ гуна таҷҳизоти тозакунии партовҳои зараровар ба атмосфера ҷойгир ҳаст ва аз куҷо оварда шудааст. мегӯянд, ки ҳамаш хуб аст, ба роҳ монда шудааст, вале ягон маълумоте ё ҳисобот оиди ин мавзӯъ пешниҳод намекунанд. айни замон кишвари Чин заводҳои сементбарории худро ихтисор карда, кӯшиш дорад онҳоро ба кишварҳои дигар бикӯчонад, мегӯяд ӯ. ғайр аз ин, аз эҳтимол дур нест, ки Тоҷикистон боз 40 соли оянда як намуди сӯзишвории ифлосро дар саноати худ истифода мебарад. аксарияти саноати кишварро ба истифода бурдани ангишт гузарондан, муҳити зистро ба ҳолати фалокатовар бурда мерасонад. дар баъзе ҳолат тамихи ҳаво шавад, ман ба берун баромадан намехоҳам, ба берун. духтари Насиба Узоқова, ки санаи 13 ноябри соли 2017 бо айби экстремизм дастгир шуда буд, дар ҳамсӯҳбат бо радиои BBC оиди шиканҷаҳои шадид нисбати модараш карда шуда баёноте дод. ба гуфтаи Азиза Узоқова, духтари дастгиршуда аз сабаби ба сар зарбаҳои сахт хӯрдан аз бинии модараш моеъи зардоб мебарояд. вохӯриро бо модараш пас аз ба итмом расидани корҳои тафтишотӣ иҷозат доданд.
طبق گفته‌های مادرم در طول 12 روز جوانان پیشکی به سرش خلطه بار کرده به تمام اعضاهای بدنش و به سرش با کلتک می‌زدند. در نتیجه شکنجه‌های شدید از بینیش مایع زرداب می‌براید. عین زمان او استفاده از داروهایی که امکان قدر به او می‌رسانیم با خود طبابت کنی مشغول است، میگوید عزیزه اوزاقова. یادرس میکنیم که کمی پیش دیگر دختری نصیبه اوزاقова، امیده اوزاقova که همراه مادرش و برادرش محمد امین دستگیر شده بود، در مکتوبی کوشاد در خصوص استفاده شدن شکنجه های شدید نسبت آنها برای گرفتن نشاندادهای اعترافی نقل نمود. در طول 17 روز من با مادرم و برادرم در شعبه وزارت کارهای داخلی شهر تاشکند قرار داشتیم. در این مدت برای گرفتن نشاندادهای اعترافی هم مرا سخت شکنجه نمودند. کارمندان فوری به من گفتند اگر نشانداد ندهم لباسهایم را به در نموده به کامرای تلفن صورت میگیرند و به اینترنت نشر می نمایند یا اینکه به یکی از اتاق در تهخانه همراهی تجاوزکاران جا می کنند و در روبروی مادرم و شوهرم را می گذارند که شاهد چنین حالت گردند. سردار آنها فرمود که مابین پایهایم کلتک را اندازند و گفت اگر بمیرد باکی ندارد، با یک اکت از حساب می براریتان. گفته می شود در مکتوب امیده اوزاقova که در سامانه فیسبوک پخش شده است. Dubinka bilan boshqa joylarga ham ishlatishga harakat qilishadi.